судияи суди шаҳри Гулистон Азизҷон Шарифзодаро ба гумони ришваситонӣ дастгир карданд. Расонаҳо хабар доданд, ки судия Шарифзода рӯзи 6 декабри имсол дар утоқи кориаш ҳангоми гирифтани $1000 боздошт шудааст. Пулҳо бо маҳлули махсус коркард шуда буданд, ки ҳангоми зери рӯшноӣ гузоштан навиштаи пора аён мегардад. Бозрасон аз ангуштони Азизҷон Шарифзода ин маҳлулро пайдо карданд. Вақте додрасҳоро дар ҷои ҳодиса бо далелҳои айнӣ дастгир мекунанд, ба ҳабси пешакӣ мегиранд. Хабар додааст як манбаъ рӯзи 7 декабр Шарифзодаро аз вилояти Суғд ба Душанбе фиристоданд. Як манбаи мӯътамад гуфтааст, ки масъала ба тасмими замин рабт дорад. ӯ гуфтааст, як зан мудири боғчаи кӯдакон барои бунёди хона замин гирифта 2 сол чизе нахостааст. раиси шаҳр қарорро бекор мекунад. Зан аз додрас кӯмак мехоҳад. Шарифзода дар иваз $2500 пурсидааст. Корафтода $1500 медиҳад ва ҳукми додгоҳ содир мешавад. Вақте ки додрас $1000 мондаро хоста таҳдид кардааст, ки агар наорад қарор бекор хоҳад шуд. Зан ба агенти мубориза ба муқобили коррупсия муроҷиат кардааст. Азизҷон Шарифзода рӯзи 7 феврали соли 2020 судияи шаҳри Гулистон таъин шуда буд. Вай пеш аз он дар суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд кор кардааст. Ба иттилои дафтари матбуотии президент, дар 10 соли гузашта дар Тоҷикистон беш аз 20 судия бо гуноҳи ришватгирӣ боздошт ва зиндонӣ шудаанд. Созмонҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқи инсон кам будани маоши судияҳоро яке аз сабабҳои густариши порагирӣ дар низоми суди Тоҷикистон меноманд.